Салому дуруд ба бинандагони шабакаи моҳвораи Паём ТВ. Бо дархости зиёди шумо бинандагон, дар ин навор бароятон омӯзиш медиҳем, ки чӣ гуна бояд ба шабакаи моҳвораии мо пайваст шуд. Барои ин харидани мавҷгири нав лозим нест ва танҳо бо пайваст кардани як сараки мавҷгири LNB ё ҳамон головкаи иловагӣ метавонед ин корро анҷом диҳед. Ин мавҷгири Hotbird аст, ки бештари шумо аз он истифода мекунед. Нигоҳ кунед, Hotbird и 13 дараҷаӣ ва ин ҳам шабакаи PMC Мануту. Бо ҳамин мавҷгир шумо метавонед ба моҳвораи Eutelsat пайваст шавед. Барои ин як дона сараки мавҷгирӣ лозим дорем, як дона дастақайчӣ ва як дона хомут. Дастақайчиро бо хомут рӯи сараки мавҷгирии Hotbird мечаспонем, симро бо LNB Eutelsat пайваст ва сипас танзим мекунем. Ин ҳам моҳвораи Eutelsat ва ин шабакаи Мануту, ки дар аввалин мақом пайдо шуд, ва ҳоло мо онро танзим мекунем. Инак моҳвораи Eutelsat танзим шуд ва чуноне ки мебинед, фосила байни ҳарду сараки мавҷгирӣ хеле кам аст. Акнун метавонед бо ҷустуҷӯ дар ин моҳвора шабакаи Паём ТВ-ро ҳам пайдо кунед. Чуноне ки мушоҳида кардед, заҳмати зиёде сарф нашуд ва пайвастанаш ҳам бисёр осон аст. Акнун ки ёд гирифтед, ҳар як аз шумо метавонед аз таҷрибаи пайвастан ба шабакаи мо як навор сабт намоед ва ба мо ирсол кунед. Беҳтарин навор ба ҷои ин навори мо ҳамчун навори омӯзишӣ истифода хоҳад шуд. Мо метавонем барои бехатарӣ садои шуморо иваз кунем. Бо мо бошед ва барномаҳои Паём ТВ-ро пайгирӣ намоед. Нишонии мо дар моҳвораи Eutelsat: моҳвора Eutelsat 7B, мавқеият 7 дараҷаи шарқӣ, фреквенс 11262, суръати нишонӣ 27500, поляризатсия H FEC 5.6. Салому дуруд, ҳамватанони азиз! Инак боз дар барномаи навбатии худ қарор дорем. Имрӯз каме тағйир додем формати барномаро. Ҳамзамон ҳоло пахши мустақим дар канали ютубии Паймони миллии Тоҷикистон ва дар сафҳаи фейсбукии банда сурат дорад пахши мустақим, ва ҳамзамон ин пахши мустақим мустақиман дар моҳвораи Паём ТВ низ нашр мешавад, ки ин моҳвораро метавонед дар Тоҷикистон ва соири кишварҳое ба Тоҷикистон наздик пайгирӣ кунед. Хоб, аз шояд аз 1 март моҳвора, яъне фреквенсҳои моҳвораи мо тағйир ёбанд, баъд боз иловатан шуморо огоҳ хоҳем кард. Инак ин барномае, ки имрӯз ман онро тасмим гирифтам, ки бо шумо бошам, ба хотири он кардем, ки ахиран воқеаҳои Украина, воқеаҳои дигар воқеаҳо, хоб, вазъияти Бадахшонро дар каме дар ақиб монданд ва мардуми Тоҷикистон аз вазъияти Бадахшон, яъне аз пӯшиши хабарии вазъияти Бадахшон каме канор мондем ва ин метавонад боиси, хоб, сар задани ягон бадбахтӣ бишавад. Барои ҳамин ман даъват мекардам аз тамоми ҳамватанон, ки дар қазияи Бадахшон, дар мушкили Бадахшон, дар қазияи Тоҷикистони худамон. фаъолтар бошем аз он ки дар қазияҳои дигар кишварҳо, ки албатта онам ба мо таъсир дорад, вале на ба он дараҷае ки вазъияти худи кишвари мо. Тибқи гузориши баъзе манбаъҳо аз ҷониби Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ба расонаҳо ва блогерҳое ки дар Тоҷикистон ва ҳатто берун аз Тоҷикистон фаъолият доранд, тавсияҳо дода шудааст, ки аз пӯшиши хабарии вазъияти Бадахшон худдорӣ намоянд ва ба назар мерасад, ки ин паём шунида ҳам шудааст. Чӣ хеле ки ҳамагон медонед, диққат дода бошед, хоб, Азия Плюс тақрибан дар қазияи Бадахшон хомӯшӣ ихтиёр кардааст ва дар Радиои Озодӣ ҳам он қадар бо ҳамон шевае ки пӯшиш мешуд, ҳозир камтар мешавад ва дар дигар расонаҳои дохили Тоҷикистон тақрибан ин масъала аз хуб аз масъалаҳои доғи рӯз берун шудааст. Лекин худи дастандаркорони ин набарди иттилоотӣ, ки эълон кардаанд онро ҳамчун набарди иттилоотӣ, хоб, худи ин дастандаркорон бо ҳамин муроҷиатномаҳои аҷибу ғариби худ, бо ҳамин филмсозиҳои худ ҳар сари чанд вақт маҷбур мекунанд, ки мо боз баргардем, яъне тамоми истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ, ҳамчунин тамошобинони телевизиони Бадахшонро маҷбур мекунанд, ки ҳар сари чанд вақт ба ин мавзӯъ баргардем ва дасташон дард накунад, ҳамин хел идома диҳед, то ки мо бо шумо ақаллан бо ёрдами шумо дастандаркорони набарди иттилоотӣ аз тарафи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ мо хуб масъалаи Бадахшонро аз хотирҳо фаромӯш насозем. Инак як муроҷиатномае, ки дар хоб партави муроҷиатномаҳои сокинони Бадахшон аз кулли дар қаламрави Русия ки қарор доранд ва аз дигар минтақаҳои ҷаҳон ки муроҷиат мекунанд, инҳо ҳам омаданду дар посух ба онҳо аз ҳамон шева истифода бурданд ва инак яке аз муроҷиатномаҳои хоб интишоркардаи телевизиони Бадахшонро, ки бештар аз 11 дақиқа идома дорад. Аз шумо узр мехоҳам, ки хоб ман аз дидани ин навор каме асабониам шудаам ва ин ба саломатӣ зарарам дорад, вале мо бояд хоб дигар ҳамин аст, дигар ватани мо. Марҳамат. Мо ҳама аз сокинони ноҳияи Шоҳнон ҳастем. Муроҷиати мо ба як гурӯҳ нафароне, ки аз Федератсияи Россия худро сокинони ноҳияи Шоҳнон муаррифӣ карда, баромади иғвоангезона ва фармоишшударо тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кардаанд, тамошо намуда нафрат пайдо кардем, зеро аксарияти онҳо бо муддатҳои тӯлонӣ берун аз кишвар қарор дошта, ҳодисаҳои имрӯзаро надониста, ҳар гуна баромадҳои бешуурона ва туҳматона карда, санги маломат ба ватану миллат мезанад. Аз ҷумла Қоимшоев Ширин Давлатназарович, Гулбеков Балчибек Гулбекович, Сайдқосимов Суфӣ Сайдтабарукович, Шораҳматов Шаҳриёр Абдуллоевич, оилаи Сайдасаровҳо, Ҳукмиддин, Фирӯз, Руслан ва даҳҳо нафари дигар, ки шаҳрвандони Федератсияи Россия доред, мо шуморо нағз мешиносему медонем. Қабл аз баромад кардан боре андеша кардаед, ки шахсан шумо дур аз ватан ҳастед, чӣ кори хуберо барои мардуми водии он намудаед? Роҳу корхона сохтаед, дабистони мактаб сохтаед, толор ва ё ягон иншооти хизматрасонӣ сохтаед, ки дур аз ватан истода лоф мезанед? Шумо ба ҷои шукргузорӣ баръакс пуштибоне аз се-чор гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ карда истодаед. Оё дар ягон давлатҳои дунё дидаед, ки ҷинояткорон намояндаи зиёӣ Ва кормандони давлатиро мавриди латукӯб қарор диҳанду нисбаташон ҷазо татбиқ нагардад. Эй кӯрдилон, боре андеша кардаед, ки дар давлате, ки қарор доред, барои оддитарин ҷурм, яъне барои риоя накардани қоидаҳои будубош ва тартиботи ҷамъиятӣ, депортатсия карда мешавед? Муҳаммадбоқиру Муҳаммадбоқир дар як муддати кӯтоҳ ҷиноятҳои вазнин содир кардааст. Боз шумо шарм накарда тарафдорӣ аз як ҷинояткор мекунед. Хоҳед нахоҳед, Боқир ва дигар ҳаммаслакони ҷиноятии ӯ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуда, дар назди қонун ҷавоб медиҳанд. Шумо нафароне, ки шаъну шарафи ноҳияи Шуғнон ва вилояти Бадахшонро пас мезанед, аз хориҷи кишвар истода суханро аз номи сокинони ноҳияи Шуғнон надоред, чунки баромади шумо баромади наҳзатиҳо буда, мақсаду мароматон иғвоангезӣ ва тухми низоъ коштан дар миёни сокинони Бадахшон аст. Бас набуд, ки бо чунин дасисабозиҳо як маротиба кишварро ба ҷангу хун оғошта кардед? Хуб, хеле тӯлонӣ аст. Дар бораи шаъну шараф бояд ино гап назананд. Ман аз тамошобинони муҳтарам мехостам, ки дар зер дар шарҳҳо нависед: оё шаъну шарафро гуфта шумо ҳаминҳоро бо шаъну шараф, яъне инҳоро шаъну шарафдор меҳисобед шумо ҳам ё хайр, ё баръакс инҳоро хоб шаъну шараф фурӯхта меҳисобед? Лутфан, мехостам назаратонро гуфта бошед. Диққат кунед, чаро намояндагони фермаи ҷавобе, ки мо онро ном мебарем, ё фабрикаи ҷавоби Ятимов, намояндагони он бо чеҳраи худ намебароянд, аз фейкҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебаранд ва бо чеҳраи худ аз ҳукумати худ ва аз ҳамон хоб мақомоти худ ҷонибдорӣ намекунанд, вале ин мардуми бечораи гаравгонгирифтаи Бадахшонро маҷбур карда истоданд, ки бо чеҳраи худ бароянд, бо ҳамон бар зидди ҳамон фарзандоне, ки аз муҳоҷират инҳоро ва ҳукумати инҳоро сер карда истоданд, бар зидди онҳо маҷбурашон мекунанд, ки инҳо сухан кунанд, то ки дар байни мардуми Бадахшон, дар байни як оилаҳои Бадахшон ҳатто нифоқ андозанд ва аз ин ҳаловатам мебаранд ҳамон дастандаркорони ҳамин набарди иттилоотие, ки бо Бадахшон инҳо эълон карданд. Чаро инҳо то ин ҳад бешараф шуданд, чӣ ҳамон дастандаркорон ва чӣ онҳое, ки маҷбуран меоянду дар ин нишастҳо иштирок мекунанд ва бо чеҳраи худ иштирок мекунанд, дар ҳоле ки инҳо дар ҷаласаҳои ҳукуматӣ ҳамаро бо маска мемонанд? Яъне дар ҷаласаҳои ҳукумат, дар дигар ҷамъомадҳо инҳо чораҳои зидди хоб бемории ҳамагир, яъне бо маскаҳо мешинанд ва байнашон чӣ мегузоранд, яъне фосила мемонанд, лекин дар ин ҷо мардумро дар як толори майда ҷамъ кардаанд ва ягон нафар маска надорад, чунки талаб чунин аст, ки маска напӯшед. Агар не, ҳар яки инҳо маскаҳои калон калон мепӯшиданд, ки то ҳамин шармандагиро фарзандони инҳо набинанд, то ки чеҳраҳошон шиносоӣ нашаванд. Лекин ҳамин мақомот омадааст, гаравгон гирифтааст, иҷбор мардуморо маҷбур мекунад ва маскапӯшии онҳоро намондааст. Дар ҳамин толори майда онҳоро дар хоб даврони бемории ҳамагири ковид 19, ки дар боз такрор мекунам, дар Ҷаласаҳои ҳукуматӣ тамоми толорро агар бинед, маскапӯшанд. Дар ин ҷо маскаҳошонро аз рӯйшон кашидаанд, то ки инҳоро бинанд, вале худашон аз ҳамон фейкҳо бар зидди мухолифон баромад мекунанд. Инро инҷо мардуми бечораро маҷбур доранд, ки инҳо биёянду бар зидди мардуми худ, бар зидди фарзандони худ, ки ба дод омадаанд ва аз ҳимоят дар ҳимоят аз инҳо садо баланд доранд, инҳоро маҷбур карданд, ки бар зидди фарзандони худ баромад карда бошанд. Хеле боиси нигаронӣ аст. Хоб, бибинед, воқеаҳои имрӯзаи Хоруғ ва воқеаҳои Украин дар як рӯз қариб ки шурӯъ шуданд, яъне ҳамон бурони Украину бурони Хоруғ дар як замон шурӯъ шуда буд ва инҳо ба якдигар хеле мушобеҳ ҳастанд, яъне шабоҳат доранд ба якдигар. Дар ҳар ду ҳолат ҳам, аз нигоҳи ман, ҷанги равонӣ ва иттилоотӣ дар миён аст. Дар ҳар ду ҳолат ҳам нерӯе, ки қудрати бештар дорад, дар он тараф нерӯи Русия бо сарварии Путин ва дар ин тараф нерӯҳои, хоб, қудратӣ бо сарварии Ятимову дигар вазоратҳои қудратӣ амал мекунанд ва мехоҳанд ҳамчун авбош ҳарду амал мекунанд, ҳам он тараф, тарафи Русия бар зидди Украин, ва ҳам тарафи Раҳмонов бар зидди мардуми Бадахшон ҳамчун авбош амал мекунанд ва мехоҳанд, ки бо ҳаросафканӣ ва фишор ба мақсади ниҳоии сиёсии худ ноил шаванд. Дар ҳар ду ҳолат ҳам нерӯе, ки ташаббускори бурон аст, яъне нерӯе, ки қудрати бештар дорад, мутмаин аст, ки зарурате ба истифодаи зӯр пайдо намешавад ва бо камтарин масраф ба натиҷаи дилхоҳ мерасад. Лекин ҳар ду ҳам омили инсониро сарфи назар кардаанд ва ҳар лаҳзае метавонад як афсаре, як сарбозе, ки, хоб, вазъияти равонияш, яъне ё дар сари асабоният, метавонад боиси бадбахтӣ шавад, чӣ дар он ҷо ва чӣ дар ин ҷо. Бибинед, ин ду чиз, ду қазияе, ки хеле монандӣ доранд. Мехостам шумо дар зер, дар шарҳиҳо ҳамин назари бандаро ба чолиш кашед ва биёед, назарҳои худро нависед. Аз намояндагони фермаи ҷавоб лутфан мехостам, ки эҳтиромона суҳбат кунед. Ҳар як нафаре ки, ҳар як истифодабарандае, ки дар ин ҷо таҳқиру дашном мекунад, ӯро блок мекунем ва намегузорем, ки дигар иштирокдоронро таҳқир кунад, чунки дар ин ҷо хоҳарон, модарони мо зиёд ҳастанд ва мо намехоҳем, ки дар ин ҷо дашному дағалгӯӣ бошад. Ва дар қазияи Бадахшон ҳафтаи гузашта чанд бархурде буд дар қазияи Амриддин, ки банда дар чанд маврид аз шиканҷа шудани ин шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон дарак додам ва он тараф маҷбур мекард Амриддинро, ки посух ба ман диҳад, ва ман ба қароре омадам, ки ба хотири он ки дигар Амриддинро инҳо шиканҷа накунанд, ман аз, хоб, баррасии қазияи Амриддин худдорӣ кунам. Лекин то ҳамин рӯзам, ки Амриддин ба ҳимоятчӣ дастрасӣ пайдо накардааст, ман боз маҷбур шудам, ки қазияи Амриддинро ҳам биёрам ва дар ин ҷо ба миён гузорам ва мо шумо бибинед. Он филме ки дар хоб барои мо ташкил карданд, он филме ки гӯё Амриддин сиҳат ва саломат аст ва хоб он филмсозон ӯ дар ҳамон утоқ шиштасту падару амаку бародараш медароянд ва ӯ мехезаду дар ҳамон падару амаку бародараш пеши ӯ омаданд, бо ӯ бо забони ғайри модариаш, яъне бо забоне ки бо онҳо одатан дар озодӣ суҳбат мекард, бо он забон суҳбат накарда, бо забони давлатӣ суҳбат мекунад. Ва бибинед, онҳо ба хабаргирии ӯ омаданд ё ба наворгирӣ, навор ба хотима меёбад ва онҳо хайрхуш карда мебароянд ва дигар ягон суҳбате намекунанд, ки чӣ ҳол дорӣ, чӣ аҳвол дорӣ, чӣ ҳол фарзандои ӯ доранд, чӣ ҳол дигар хештабор доранд. Яъне инҳо омаданд, фақат дар пеши дурбин шиштаанд ва пайғом ба ман равон карданд, пайғом ба дигарҳо равон карданд. Ва маълум аст, ки ин ҳам худ як шиканҷа аст, на фақат худаш шиканҷа, балки ҳамон хешоне ки ба дидорбинияш омадаанд, онҳо ҳам мавриди шиканҷаи равонӣ қарор доштанд ва онҳоро ҳам маҷбур карданд, ки дар филмашон хоб рол нақш офаранд, чунки дар он ҷо ки камера, хоб дурбин ки ба шумо равона шудааст, албатта ки шумо наметавонед. Яъне як шоу, як реалити шоу кардаанд, ки ҳамон телевизионҳои рус, ки аз зиндагии як инсон, як хоб Дом 2, ягон чиз, яъне мегиранд, зиндагии воқеии мардумро мегиранду аз он филм месозанд. Дар ин ҷо меҳмоне ворид шудааст, бигузор инро, ин ки Дониёр, Дониёр, ман хуб намебинам, марҳамат, Дониёр. Хуш омадед, Дониёр. Агар шунавед мора, ворид шавед, агар не, мо камтар дигар идома медиҳем, чун ин барномаро ман барномаи ягон нимсоата карданиям. Ва агар хоб тамошобинон хоҳиши ворид шудан ба барнома дошта бошанд ва ворид шаванд, марҳамат, шояд то як соате идома пайдо мекунад, агар не, ҳудуди ним соат барнома мекунам, ба хотири он ки қазияи Бадахшонро мову шумо даъват мекунам аз тамоми тамошобинон, аз тамоми дастандаркоро, аз тамоми блогерои хоб тоҷик, ки дар кадом нуқтаи дунё набошанд, аз тамоми рӯзноманигорони тоҷик, ки қазияи Бадахшонро фаромӯш накунем, чунки имрӯз тамоми дунё акнун дар хоб саргарми қазияи Украин ҳастанд ва нашавад, ки мо қазияи Бадахшонро аз хотирҳо барорем ва дар он ҷо худои нохоста ба ягон бадбахтӣ рӯҳ надиҳад. Хоб, қазияи дигаре ки дар мавриди Бадахшон мехостам дар миён гузорам, ин қазияи Чоршанбе аст. Чоршанбе Чоршанбеевро аз хоб 1 март, ба фикрам, додгоҳашро дар худи хоб чӣ мегӯянд, боздоштгоҳ, дар худи боздоштгоҳи муваққатӣ гузаронданд, паси дарҳои пӯшида. Чӣ сабаб аст, ки ҳамин як шаҳрванди оддӣ, як блогер, як хоб варзишкор, ки бо иттиҳоми моддаи 307, яъне даъват ба чӣ мегӯянд, даъват ба зӯран тағйир додани сохти давлатдорӣ ё ҳамин хел чиз, вай модда аст, ва тибқи ҳамин модда, агар ин дар ин ҷо ягон махфият нест, бояд дар толори судӣ анҷом дода шавад ва бояд дар он ҷо расонаҳои хабарӣ иштирок дошта бошанд, дар он ҷо хештабор бояд иштирок дошта бошанд, дар он ҷо бояд шоҳидон таҳти фишор набошанд. Чӣ хел мешавад як шоҳиде, ки ба ҷонибдорӣ аз, яъне бар зидди айб, хулосаи айбдорӣ, яъне бар зидди прокуратура баромад мекунад, биояду дар ҳудуди боздоштгоҳи муваққатӣ биояду озодона дар Тоҷикистони худамон биояду озодона аз ҷониби ҳимоят шоҳидӣ диҳад? Барои ин як қаҳрамоние дар кор аст, чунки барои ин қаҳрамонҳоро пайдо кардан дар кор аст, яъне тоҷиконе, ки ҷуръат ва ғайрат доранд, дар чунин шароит бихезанду бигӯянд, ки на, ман бо хулосаи айбдорӣ розӣ нестам. Ва он гуфтаҳое, ки фарз кардем, чоршанбе аз расонаҳо ва аз каналҳои ютубияш гуфта буд ва баъдан ба хотири ҳамон гуфтаҳои ва ё ҷиноӣ набуданд, ба хотири ҳамон гуфтаҳое, ки худаш онҳоро иштибоҳ фаҳмид, узре ҳам пурсид ва биоянду хоб, шояд агар дар толори суд мебуд, шояд бештар шаҳрвандони Тоҷикистон меомаданду мегуфтанд, ки хоб, ман аз нигоҳи ман он гуфтаҳое, ки он суханҳое, ки Чоршанбе кард, ҳеҷ рабте ба табаддулоти давлатӣ надоранд, ҳеҷ рабте ба хоб коштани тухми нифоқ дар байни, намедонам, маҳалҳо ва дигар халқҳо ва ё гурӯҳҳои иҷтимоӣ тафриқа наандохтааст. Ва чунин шоҳидҳоро ҳам шояд пайдо мекардем. Аз ҳамин хотир мо бояд ин қазияҳоро чиз дар назар дошта бошем ва мо бояд нагузорем, ки инҳо. Хоб, меҳмоне ворид шудааст, Шералӣ Ғуломалиев. Шералӣ бародар аз Ҷопон вориди барнома шуда истоданд. Чаро ки наход ки суръати интернет дар ин кишвар то ҳадде паст бошад. Хоб, ин инаш ки, марҳамат, миру ми. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бародар, роз шумо по поводу бораи Чоршанбе гап задем. Ман ҳами як ду сухан дорам ҳами борада. И Чоршанбе и просто повод кардан, ки намо гап зад зидди давлат. Агар не зидди давлату ягон гапи сахт, ягон гапи калон, ягон чиз задагӣ нест. И як дуюмаш, и хел кардастанд, ки чизои ҳами медийный одамои Помира қапида бурдастанд. Барои чӣ? Барое ки храпшон шунданиянд, помириёро тарсонданиянд. Фикри шахсии ман ҳамие, ки ҳамин охирон бор Китай рафт олимпиада, бефоида рафтагӣ нест. Ман фикр мекунам, ки Помира фурӯхтание, ай дасти ин меояд, ай дасти ҳамин диктатор меояд. Барои ҳамун, чтоб помириёро тарсондан, чӣ кор кардан дар кор? Лидерошона якам ай реанима кардан дар кор, лидерошона маҳкам кардан дар кор. Уна як бародари дига, як буз балаи, номша фуромӯш кардам, ӯро бо видео кардан, ки ӯ типа ман худам рафтагием исусе. Охи, и намедонам, як афсонаи детский мехонанд дар гӯшаи одамо, ки одаморо хай ҳо бесавод кардагианд. Ҳама ба мактабҳо маҳкам, ягон муаллими соз нест, ки як дарси дуруст, як дарси нормалӣ бита. Не ки дои дараҷара халқ мо бесавод нест. И фикри шахсии ман ҳамие, ки Помира фурӯхтание. Барои ҳамин медийный одамои Помира, медийный чӣ кардааст, ки дигарҳоро битарсонад, баъд дигар халда кунад. Агар не, и нашуд Чоршанбе, ҳамин фикри ман ҳамие. Не ки ита бигири, агар ҳамун Чоршанбеам Чанд чемпионату, чанд ӯ байрақи Тоҷикистона бардошт. Любой одам хатогӣ мекунад, любой одам. Агар баъзи тоҷикоам ҳо як гап задагӣ буд, не ки одам бояд бахшиш пурс. Мо чӣ хеле мусулмонем, ки одам агар бахшиш пурс, хатогиша ислоҳ кард, мо бояд бахшем. И ба ислом, ба исломам ҳамин хел, ки мо бояд бибахшем одаме ки хатогиша чӣ кард, осознавать кард, бахшиш пурсид публично. Итари не ки скрытно пеши ягон одам, через ягон одам, публично ранги мардона хатогиша ислоҳ кард. Мо бояд лично ма ҳаму ӯ бародарай. И просто опять же ҳами чизи диктатура ҳами корша бурдестай. Беззакония, бе ҳақиқат, бе ягон суд, следствия, чӣ кори фурашон беспредела вайён мекунанд. Дасти хичонда ҳамашон, ҳамашон ҳами хичон кардестанд. Ташаккур, бародар. Агар ягон савол, агар ягон савол дошта бошем, савол. Саломат бошед. Шояд ягон тамошобини дигар. Хуб, ки ҳастем, наметавонам хонда. Назар, Назар, марҳамат бифармоед. Агар бошед. Алейкум бори дигар. Набудаст. Бародар, дар ин масъалаҳо як кам тарак мехоҳам суҳбат кунам. Мана дар масъалаам бародар чоршанбе, ки як масъалае буд, ки ин байни худи мо буд, ин байни шахсии мо буд. Дар ин масъала кори баён набуд дахолат карданшон. Ман як мисоли оддӣ мебиёрам. Вақте ки ман як ҳарф мезанам нисбати як қавм, як маҳалла, ман худам мисол пешакӣ маърифӣ мекунам, ки ман ки ҳастам, аз кадом қабила ҳастам. Ҳар як қавму қабила ба худаш як роҳбар, як муаллим, як устоде дорад. Вақте ки ман беодобӣ сухан мекунам нисбати як қавм, мисол мегирем, устодони ман эшони Нурдинҷон билфарз. Баъд мисол қавми дигар ҷо муроҷиат мекунам ба устоди ман, ки ҳамин шогирди шумо, мисол ҳамин муриди шумо, ҳамин тарафдорои шумо, мисол қавмои шумо нисбати ин қавм ҳамин хел беодобӣ ё ки мисол як гапи қабеҳ гуфт. Ба иҷода устодони мо мисол мефаҳмонанд, ки шогирд дигар ин кор такрор накун, баромада як узрхоҳӣ кун, ин хел нагӯ, ин хел моро исправить мекунад. Агар ками бародар чоршанбе ягон хатогиам ки медошт, мисол мисли шумо борим бо муаллимо буданд, ки вай мефаҳмонда, вай баромада мисол камбутиша ислоҳ мекард. Ин байни ҳамин як худи ҳамин як маърака. Ин масъалаҳо, ин масъалаҳое нестанд, ки ино ба суду, ба зиндону ба маҳбасу ба унҷо мисол кашида баранд. Агар ки ҳадафаш ба ҳамин хотир бошад, ҳадафи ҳамин ҳукумати золим ба ҳамин хотир агар бародари моро муҷозот карданӣ бошад, ин ғайриқонунӣ, ин ягон асос надорад, ягон мантиқ надорад. Ғайриқонунӣ гӯё ки зулм карда истода дар ҳаққи миллат. Ман ҳамин хел мефаҳмам. Ё нодуруст аст? Бале, ташаккур зиёд. Хуб, марҳамат, боз ки дар ин ҷо? Хуб, ман дар чиз дар интернет бинам, шояд шарҳиҳо бошанд, дар таги навиштаву суолҳое бошанд. Марҳамат, боз ки аст? Ғуломалиев Шералӣ, марҳамат бифармоед. Хуб, Шералӣ, алло. Хуб, чанд бор талош карда истодааст ин бародар, нашуда истодааст. Шояд интернеташ суст бошад. Хуб, ин бародар дар мавриди он гуфт, ки хоб, ки Чоршанбе иштибоҳ кард, иштибоҳашро фаҳмид ва узр пурсид. Ва хоб, бигузор иштибоҳ кардаам бошад, наход ҳамон иштибоҳе ки карда бошад, бигузор узрам напурсида бошад, вале он иштибоҳе ки мо иштибоҳ мегӯем, ӯ ки ҷиноят нест. Агар мара форид, ман худа пагоҳ афғон бигӯям ё пагоҳ худа араб бигӯям ё лақай бигӯям, ин дигар ихтиёри ман аст. Ин ҳеҷ кас ҳақ надорад мара бигӯяд, ки ту худа лақай нагӯ, ту худа тоҷик бигӯ ё ту худа афғон нагӯ, ту худа помирӣ бигӯ. Ин ҳеҷ кас ҳақ ба ман надорад ба ин гуфтанам. Хоб, opportunity, намедонам, ҳамин хел ба фикрам. Марҳамат, бифармоед, хуш омадед ба барнома. Добрый день. Я приветствую вашу студию и вас, Алим Шерзамонов. Будьте здоровы. Спасибо. Сегодняшняя тема про миграцию, да? И Тема про Памир, про Памир, про ситуацию в Хороге, про ситуацию с памирцами, которые сегодня незаконно держатся в тюрьмах, и, скажем, Чоршанбе, которого незаконно судят и по незаконному, то есть по незаконной процедуре. Суд, процедура суда тоже незаконна. Его собираются судить на территории изолятора временного содержания или на территории СИЗО, и суд должен идти в закрытом режиме. Там же нет никакой государственной тайны, то есть незаконно суд идет, суд собирается провести в закрытом режиме, и в закрытом режиме они могут вытворять все, что хотят. Они даже в открытом режиме могут вытворять, что хотят, но тем более в закрытых судах. Если там представим себе, что свидетель защиты, как он может в Таджикистане на территории СИЗО свидетель защиты выступать против гособвинителя? Это просто невозможно. Вот такая тема. Алло. Да. Конечно, конечно. В любом случае, то, что происходит на сегодняшний день, связано с Чоршанби Чоршанбиевым, да, если я правильно назвал фамилию, я очень извиняюсь. Просто я не интересуюсь таким видом спорта, я не фанат этого человека, но как просто гражданин, да, той страны, я очень-очень печально смотрю на эту ситуацию, то, что происходит сейчас там, и его незаконным образом взяли и хотят в каком-то отделении провести именно вот эту процедуру, да, судейства, связанное с его делом, это прежде всего, я не юрист, но я считаю, что это незаконно, и это должно как-то пробудить общественное мнение граждан Таджикистана, но и не только, и именно иметь перевес, чтобы повлиять на эту ситуацию, то, что с ним происходит. Но и не только. Мы знаем нескольких таких очень популярных людей с Памира, которые почему-то без либо какой-то причины, над ними слежка, они вливают миллионы сомони для того, чтобы поймать этих людей. И прежде всего это незаконное, это просто незаконное задержание людей, массовых таких популярных людей, которые могут повлиять на характер и на мнение и на настроение самих же бадахшанцев. Поэтому в любом случае стратегия такова, что они хотят сломить именно вот эту свободу, свободные взгляды этого региона и именно автономию этого региона они хотят, ну, по закону, по конституции она является автономной. Они хотят затмить, задавить, убивать, грабить, держать в страхе. Ну, за 30 лет, я вам хочу сказать, они только смогли только вот это сделать с этим народом. То есть грабить, убивать, держать в страхе. Ну, кто делает такие вещи? Прежде всего, это люди, бандиты, которые не имеют никаких отношений ни с властью, ни с, как вам сказать, ни с государственностью, ни с образованием, ни с чем. Поэтому на сегодняшний день мы видим вот эту провальную историю, провальный вид этого государства и этих людей, которые сидят на верхушке. Они просто нажрались, во-первых. Во-вторых, очень-очень долго засиделись. Поэтому я, как гражданин, я протестую. Я протестую против вот этого грабежа и всего, что происходит в мире. И с тем человеком, который задержали в каком-то отделении полиции, и там же происходят судебные разборы. Это вообще незаконно. В любой цивилизованном государстве такого, ну, не видится. Это вообще вызывает антипатию нормального, адекватного гражданина. Поэтому пусть именно граждане Таджикистана и все граждане пускай выступают против, но и не словесным образом. Пусть те ребята, которые находятся в Душанбе, пускай идут в это отделение, где его задержали, и протестуют, что так нельзя, ребята, что это уже, ну, уже перебор, по моему субъективному мнению. Поэтому, друзья, выступайте, протестуйте, ходите, требуйте. Это ваши гражданские права. Нужно об этом знать Спасибо. Всегда. Спасибо. Спасибо opportunity за участие, за слова. И ҳастми ягон нафари дигар дар хат? Агар набошад, ман боз ба хотир меорам, ки хоб, имрӯз ман ба хотири воқеаҳои Бадахшон ва муроҷиатҳои пай дар пае, ки бадахшониҳои берун аз Бадахшон дар ҳамаи, ҳозир ин бародар пайдо шуд, бадахшониҳои тамоми манотиқ аз Федератсияи Русия, аз дигар кишварҳо муроҷиатҳо қабул карданд ва дар ҳамин хоб, дар посух ба инҳо дар ноҳияи Шуғнон як гурӯҳеро ташкил доданд ва бо як матне, ки аз пеш омода шудааст аз тарафи фабрикаи ҷавоб, бо ҳамон матн баромад карданд ва боиси таҳқири як инсон шуданд. Фарқ нест, ӯ инсон ҷонибдор аст, ҷонибдор нест, мувофиқ аст, мувофиқ нест, лекин як инсон ба он хотире, ки чунин бо чунин хоб пастӣ, бо чунин иҷбор маҷбур мекунанд, ки биёянду хоб назар диҳанд. Ин бародар пайдо шуду боз гум шуд. Ман надодам сухан, гуфтам ҷумлаи худро ба итмом расонам, ки ин боз гум шуд. Ман мехостам, ман хеле хуб, хеле Аз бародар Ғуломалӣ Шералӣ мехостам, ки як талоши дигар кунанд, то он вақт ман як-ду сухани дигаре карда бошам. Ва ин муроҷиатномаро, ки аз номи, хоб, ҳамин нафароне, ки иҷборан онҳоро ҷамъ карданд ва аксари онҳо маълум аст, ки кормандони кадом сохторҳои давлатианд ва инҳоро маҷбур карданд ва инҳо омаданду аз ҳамон ҷавоное, ки, хоб, бо меҳнати ҳалоли худ тамоми ноҳияро, тамоми мардумро мехӯронанд ва аз қудуми онҳо ин ноҳия буҷа дорад, як рақами додугирифт дорад ва, хоб, чиз, бозор, дар бозор хариду фурӯш мекунад. Маҳз ба хотири он ки бародарону хоҳарону фарзандони инҳо аз маҳз аз ҳамон Федератсияи Русия ба инҳо маблағҳо ирсол мекунанд ва инҳоро маҷбур карданд ва оварданд дар пеши дурбин ва маҷбур карданд, ки бар зидди ин фарзандони худ сухан карда бошанд. Ва албатта ки ин пастие, ки инҳо ба худ иҷозат додаанд дар дохили ҳамон деҳаҳо, дар дохили ноҳия, боз боиси бадбинӣ байни ҳамдигарӣ хеле бештари мардум мешавад. Ва мо шоҳиди чандин ҳолатҳое будем, ки яъне хабарҳо мерасиданд, ки нафаре кӯшиши худкушӣ кардааст баъд аз ҳамин иҷборан дар навор баромад карданд. Нафарҳои, оилаҳое аз ҳам пош хӯрданд, оилаҳои, хоб, одамое бо якдигар, бародаро бо якдигар ҷанг шуданд, падару писар. Ва ҳамин хел мардумро маҷбур мекунанд. Ва ҳамин бандагони Худо, ки дар он ҷо баромад карданд, инҳо ҳам фарзандо доранд дар Федератсияи Русия, дар дигар ҷоҳо, ки онҳо дар назди, хоб, ҳамроҳони худ боиси сархамии онҳо мешавад. Ва ино меоянду аз шаъну шарафе гап мезананд, ки аслан ин калимаҳо барои инҳо бегона ҳастанд, чунки инҳо омаданд, бигузор ҳамин гапҳоро бо хоҳиши худ, бо дили худ, аз дили худ, худашон барои худ ташкил карданд ҳамин нишастро. Чун, бибинед, агар мардум, мисол, ҳамон комитети 44 ё гурӯҳи 44 дар кӯча, дар микрорайонҳои шаҳри Хоруғ ва дар баъзе ноҳияҳо вохӯриҳо гузаронда буд ва инҳо омаданд, прокуратураву мақомоти ҳокимияти давлатӣ омаданд, гуфтанд: «Шумо ҷаласаҳои, маҷлисҳои ғайриқонунӣ гузаронда истодед», яъне маҷлисҳое, ки беиҷозат. Яъне агар тасаввур кунем, ки ҳамин бандагони Худо худашон омаданд, бо хоҳиши худ ҷамъ шуданд, инҳоам, ино кори қонунӣ карда истоданд. Оне ки бо хоҳиши худ ҷамъ шуд ва ягон ҷаласа кард барои ягон мушкилии худ, онҳо ғайриқонунӣ амал карда истоданд. Ва биёед, бибинем, ки ҳамин, хоб, ҷанги муроҷиатномаҳо, ҷанги иттилоотие, ки инҳо эълон карданд бар зидди мардуми бечораи худ, инҳо аз буҷаи давлат, аз ҷайби мову шумо омада ҳар рӯз навор мекунанд, ҳар рӯз аз телевизиони Бадахшоне, ки бояд хизмати мардум кунад, чун аз буҷаи мардум маблағгузорӣ мешавад, ино меоянд, ҳамаи он амалҳои зиддимардумиро. Чунин расонаи хабарие, ки имрӯз телевизиони Бадахшон ба он табдил ёфтааст, чунин расонаи хабариро мо дар хотир надорем, ки биёяду ҳамин хел бар зидди мардуми худ, яъне ҳамин хел душмантарошӣ дар байни мардум, коштани тухми нифоқ, коштани, хоб, хусумат. Эҷоди хусумат дар байни мардум ва ин боиси, хоб, бадбинӣ, боиси душманӣ байни мардум дар дарозо мешавад. Инҳо проблемаи имрӯзаву имсоатаи яксоатаи худро ба хотири ҳал кардани он мардуми Бадахшонро ва вижа ҳозир ки ноҳияи Шуғнон буд, мардуми ноҳияи Шуғнонро, дар байни мардуми ноҳияи Шуғнон тухми нифоқ мекоранд. Ва ин маҳз Ҷумъаев Ҷумъа аст, ки ба ҳамин кор даст мезанад. Ва ман аз ин бандаи Худо шогирди ман аст ва ман ҳамчун муаллимаш аз ӯ даъват ба амал меорам, ки аз ҳамин корҳои ғайриқонунӣ, ғайриинсонии худ даст кашад, накунад, ки байни мардум худат як рӯз, 2 рӯзи дигар шояд сари вазифа бошӣ, фарқ нест, як нафари дигар суми калонтар барад, вазифаро холӣ мекунӣ, ба ӯ метиҳӣ. Шояд худат суми калонтар дошта бошӣ, боз болотар равӣ ва оқибати тамоми мансабҳо боз ҳамон, ба гуфти хуб, ҳамон чиз, ҳамон хонаву дару ҳамон ҷое ки ба воя расидӣ, боз ба ҳамон ҷо бармегардӣ ва ба чашми мардум нигоҳ бояд кунӣ. Ва дар ноҳияе ки раёсати онро ба зимма дорӣ, имрӯз тухми нифоқ мекорӣ ва ин мардум боиси эҷоди, хоб, душманӣ байни ин мардум ҳатто дар як оила мешавӣ. Ин хел корҳо, ба фикрам, на ба нафъи ҳукумат аст, на ба нафъи мардум аст ва на ба нафъи як мансабдор аст, ки ӯ ҳам зодаи ҳамин диёр аст. Ва оқибати кор ӯро ҳам гӯркани раисам, гӯркани ӯ дигар мансабдор ҳам ҳамон деҳа аст, ҳамон сокинони ҳамон деҳа ҳастанд. Нашавад, ки боз биёему, хоб, пагоҳ боз ҳукумат ки чӣ нест, абадӣ нест, ҳукуматҳо тағйир меёбанд. Ин мардум, ин ватан абадӣ аст ва дар ин ватан мо бо шумо боз бояд зиндагӣ кунем. Ва хеле ки худи ҳамон, ба гуфти шумо, авбошону дигару дигар, худи ҳамон Муҳаммадбоқир гуфт, нашавад, ки пагоҳ бигӯянд, ки хоб, ба фарзандот ангушт ишора кунанду бигӯянд, ки ин фарзанди ҳамон буз буд ё фарзанди ҳамон хоин буд, фарзанди ҳамон душмани ин халқ. Барои ҳамин аз шумо даъват мекардам, ки аз чунин душманӣ даст кашед. Бародар Муҳоҷир, ба фикрам, охирон меҳмоне, ки қабул мекунем ва барномаи худро ба итмом мерасонем. Ин барномаи хуб, як барномаи ғайринавбатӣ буд, аз ҳамин хотир ман ниятам ним соат буд. Марҳамат, Муҳоҷир, хуш омадед ба барнома. Салому алайкум. Ва алайкум. Садоятон паст каме. Садо чӣ хел аст? Хуб, марҳамат, шунида мешавад. Бародар, ростига, ман ҳамин барномаи шуморо тамошо кардам, ҳар доим тамошо мекунам, гӯш мекунам. Ҳамин навакак як гурӯҳ ҳамин аз Бадахшон будам, баромада гап задан, ки мақсад шумо хеле бисёр дар шабакаҳои интернетӣ вай накунед, гап назанед гуфта, вазъияти Бадахшон тинҷай, оромай. Ё ки вай видеоро мебинам, чиз буд номаш, Аломатшоев, вай тағош қатӣ, ҳамоно қатӣ вохӯрӣ кард, ки ман нағз вай ҳамин ҳукумат аз кори кардагии худшон шарм намедоранд ҳамино. Оина агар ҳамун якта лӯла, ки ҳами гавораро нишон диҳед, ҳамин чиза ҳеҷ бовараш намебуд, ки ҳамин ҳақиқатай, ҳамин чизи сохта ҳам ту маълум. Як бача гапзаниша бинед, вайкуниша бинед. То кай ино ба ин қилиқу нағма, то кай ба ин хеле дурӯғ гуфта бо ваёш буромада? Шумо шаъну шараф, шаъну шараф, шумо худотон шаъну шарафи худотон дар замин задед. 2 моҳ зиёд мешавад дар Мухтори Кӯҳистон Бадахшон интернет нест, ягон хабари, ягон чиза одам ба ҳузур фаҳмидан наметавонӣ. Хана раст во мегӯн, ки группи 24, группи мухолиф ва дигар дигаро, ва ё мухолиф надаред, ва ё қатъи ана бигзор ва ё мухолиф бошанд, ва ё гурӯҳҳои тундраву ин дигар дигар вай бошанд. Хайна, марҳамат, ягон тат вазифадор ҳастӣ, ягон ҳамун вазира ини маориф мебуро, забонаш ҳақ худи забони ӯ кенгуру барин 8 метр. Хай, буро, ягон тат канали ами хеле кушо, буро, озод қити мардум гуфт шунед ку, мардум гап зана, савол ҷавоб ку, раст метоед. Мо монда шудем ай қилиқ нами. Ташаккури зиёд, бародар Муҳоҷир, хеле мамнунем аз ширкататон. Хоб, бародарон ва хоҳарони азиз, имрӯз хоб, дигар ба фикрам, ҳамин Ғуломалиева мехостам, ки агар метавонист, ширкат мекард. Мутаассифона, ки натавонист бо мо пайваст шавад. Ва ҳамаи дӯстон ёдрас мешавам, ки баъди 2 соат, баъди расу 2 соат аз канали ютубии Памир Паём ва аз сафҳаи фейсбукии худам боз пахши мустақим бо забони шуғнӣ мекунам ва дар он ҷо боз дар масъалаи Бадахшон, дар тамоми ҳамин қазияҳое, ки ҳозир суҳбат кардем, боз суҳбат такрор мекунем. Такрор не, саъй мекунем, ки ҳамин гуфтаҳое, ки ин ҷо гуфта шуд, он ҷо такрор нашавад ва шояд ҳам он ҷо ҳам имкон диҳем, ки ба баъзе одамое, ки шояд касе вориди барнома шавад. Ва соати 18 бо вақти Лаҳистон, Урупо, ва соати 20 бо вақти Москва, ва соати 22 бо вақти Душанбе мо бо шумо дар пахши мустақим бо забони шуғнӣ хоҳем буд дар канали, боз такрор мекунам, ютуби Памир Паём ва дар канал, дар сафҳаи фейсбукии худам ва дар моҳвораи канали моҳвораи Паём ТВ бо ҳам хоҳем буд. Ҳозир шуморо ба Худо месупорам. Худо ёру мададгори мову шумо бошад.